вазорати умури дохилии Тоҷикистон аз боздошти сокини 36 солаи шаҳраки Мерободи ноҳияи Ҷаббор Расулов хабар медиҳанд, ки дар ташкили фоҳишахона ва далагиву занҷалобӣ муттаҳам мешавад. Тибқи иттилои вазорати умури дохилии Тоҷикистон, боздоштшуда зани 36 сола аст, ки далагӣ кардаву аз мардҳо барои ҳамхоба шудан бо хоҳари 30 солааш маблағ мегирифтааст. Дар вебсайти вазорати корҳои дохилӣ омадааст: номбурда рӯзи 18 ноябри соли 2018 тахминан соатҳои 7 бегоҳ дар назди бинои истиқоматиаш барои алоқаи ҷинсӣ ду марди 29 ва 24 сола сокинони шаҳраки Мерободро бо хоҳараш зани 30 сола шинос карда, аз онҳо 400 сомонӣ мукофотпулӣ гирифтааст. Ба навиштаи ин ниҳод феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 239 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон парванда оғоз гардидаву тафтишот идома дорад. Ин моддаи кодекси ҷиноӣ ба андозаи аз 1000 то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 5 солро дар назар дорад.